ҷаҳон ба марҳилаи нави хатарноки афзоиши пандемияи коронавирус COVID-19 ворид шуд. иброз намуд директори генералии Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ Тедрос Адханом Гебреесус. Тибқи иттилои Коммерсант, ӯ ёдрас кард, ки рӯзи 18 июн Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ барои беш аз 150 000 ҳолати нави сироятёбӣ маълумот пайдо кардааст. тақрибан нисфи ин ҳодисаҳо дар Амрикои Шимолӣ ва Ҷанубӣ ба вуқӯъ пайвастанд ва шумораи зиёди ҳодисаҳо дар Осиёи Ҷанубӣ ва Шарқи наздик ба қайд гирифта шудааст. ҷаҳон дар як марҳилаи нав ва хеле хатарноки пандемия қарор дорад. Коронавирус ҳоло ҳам бо суръат паҳн мешавад. он низ марговар буда, бештари мардум то ҳол дар зери таъсири он қарор доранд, гуфт Гебреесус. мувофиқи маълумоти донишгоҳи Ҷонс Хопкинс, дар ҷаҳон 8.5 миллион ҳолати COVID-19 кашф шудааст. аксар ҳолатҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 2.1 миллион, Бразилия 978 000 ва Русия 568 000 ба қайд гирифта шуданд ва бо назардошти системаи рушд наёфтаи соҳаи тандурустӣ, вазъият дар кишварҳои Осиёи Марказӣ на он қадар хуб аст. ҳамагӣ дар ҷаҳон тақрибан 455 000 нафар вафот карданд. тақрибан 4.2 миллион беморони гирифтори коронавирус шифо ёфтанд. коршиносони байналмилалӣ аз мавҷи дуввуми харобиовари пандемияи муосир огоҳ мекунанд. We will overcome this pandemic and be better prepared for the crisis of the